барномаи суҳбати рӯз. салом бинандагони азиз, пешниҳоди шумост барномаи суҳбати рӯз аз телевизиони Баҳористон. Дар барномаи имрӯза роҷи ба пешгирии коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат мекунем ва меҳмони мо ҳастанд доктор Худойбердӣ Қосимов. Хуш омадед ба барномаи суҳбати рӯз. Дар ҳолати 6 апрели соли 2020 вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ доданд, ки то ба имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон бемории COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст. Мехостем вобаста ба намин мавзӯъ суҳбат кунем. марҳамат. дар ҳақиқат то ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон хушбахтона ин беморӣ дучор нашудааст. таҳлукаҳое ки пайдо мешавад ин ҳамаш аз ҳисоби ҳамон гапҳои дурӯғи воситаҳои ахбори бо интернет паҳн мекунанд. ба ин ҳамаш одамо ба таҳлука мебиянд. сабаби ба таҳлука омадан ин дар ҳамон ҳаст, ки надонистани ҳамин паҳншавии ҳамин бемор, воситаҳои пешгирии ин бемор, аз ҳисоби он ки ба таҳлука ғалтидан ин ягон фоида не, фақат зарар дорад. ба ҳамин хотир ба ҳар хел гапҳои бар дурӯғ бовар кардан ин ба манфиати кор нест. шаҳрвандоне ки аз хориҷа мебиянд ҳамаш аз рӯи қоида карантини 14-рӯзаро мегузаронанд дар муассисаҳои махсус, яъне ки муассисаҳои бемории сироятӣ ва маҷмӯаи истиқлол. ва пас аз гузаштани муҳлати 14 рӯз, яъне ки он даврае ки беморӣ агар сироят ёфта бошад аломатҳои клиникӣ, яъне ки аломатҳош пайдо мешавад, ва пас аз 14 рӯз тай шудан аломатҳои клиникӣ нест, пас аз тестҳои контролие ки будан ё набудани ин вирусро гувоҳӣ медиҳад, инҳо ҳам манфӣ буданд, ин одамон ба хонаҳо ҷавоб дода мешаванд. саломат бошед. ташаккур. шумо сухан кардед мавриди ба карантин фаро гирифтани шаҳрвандоне ки аз хориҷ меянд. дар ин маврид низ вазорати тандурустӣ рӯзи 6 апрел иттилоъ доданд, ки то ба имрӯз 7041 нафар шаҳрвандоне ки аз хориҷ омаданд ба карантин фаро гирифта шуданд. аз ин шумора то санаи зикр гардида 4291 нафари онҳо ба хонаҳояшон рухсат дода шуданд ва боқӣ 2750 нафар айни замон дар карантин ҳастанд. мехостем андешаи шуморо вобаста ба шароити муҳайё карда шуда дар мавзеъҳои карантинӣ фаҳмида бошем. аз аввали мавсиме ки ҳамин беморӣ хуруҷ шуда дар мамлакати мардумии Чин, Тоҷикистон яке аз давлатҳои аввал шуда бо ҳамун вазорати тандурустӣ, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чораҳои заруриро андешид, яъне ки барои омода сохтани ана ҳамун муҳоҷирони меҳнатӣ ё ки он нафароне ки ба хориҷ сафар карданд, барои ҳангоми пас гаштан аз карантин гузарондан, яъне ки шароитҳо муҳайё карданд. инро дар яке аз марказҳо, ин маркази сироятии шаҳри Душанбе, я дуюм ин маҷмӯаи Истиқлол мебошад. ба ҳамин хотир дар ҳақиқат ҳам ин аз аввали мавсим оғоз ёфта, аллакай чӣ хел ки шумо гуфтед 4000, яъне ки қариб ки аз 50% зиёди он одамоне ки аллакай ба ҷумҳурӣ ворид шуданд ба хонашон рухсатӣ шуданд. он одамоне ки омадан аллакай дар карантин қарор доранд, байҳо тамоми аз рӯи назоратҳо, аз рӯи қоидаҳои санитарӣ назорат бурда мешавад ва пас аз боз ҳамин хел такроран санҷидан байҳо ҳам ба хона рухсатӣ мегарданд. агар мо аҳамият дода бошем, аллакай ин 7000 одам дар давоми ин қадар вақт агар бемориҳои васеъ хуруҷ меёфт, инро пинҳон карда намешуд. дар ин бармеояд ки дар ҳақиқат ҳам ҳамаш таҳти назорат ҳаст, корҳо бурда мешаванд ва дар ҳақиқат ҳам нест. ташаккур. саломат бошед. акнун мехостем суҳбат кунем роҷи ба пешгирии анамин беморӣ. корҳои фаҳмондадиҳӣ дар кадом сатҳ қарор дорад? бояд ҳар як фарди ҷумҳурӣ дониста бошад ки ба кадом роҳ ин паҳн мешавад, чӣ хел воситаҳои пешгирӣ ҳаст ва ҳамун қоидаҳоро риоя кардан дар кор аст. гарчанде ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин беморӣ во намехӯрад, бо назардошти ин мо бояд қоидаҳои пешгирии инро риоя кунем, ба он хотир ки то ки ҳамин беморӣ дар ҳақиқат ҳам барои паҳншавӣ роҳ наёбад. ин чӣ воситаҳои он? паҳншавӣ яъне ки ин вирус бо воситаи ҳавои қатрагӣ паҳн мешавад.
ва бо роҳҳои контакти вирус ба организм бо воситаи лобпардаи коҳокии бинӣ, лобпардаи коҳокии даҳон, лобпардаи чашм ворид мешавад. яъне мо бо донистани ин чиз ҳатман ҳамин чизро бояд муҳофизат кунем. барои ин чӣ кор кардан дар кор? Якум дар мадди аввал ин пӯшидани ниқоб яке аз воситаҳои пешгирӣ бо воситаи паҳншавии қатрагии ҳавогӣ. дуюм, мо бояд фосилаи байни суҳбати байни якдигарро бояд мо риоя кунем, яъне 1.5-2 метр фосилаи байни мо суҳбат ин ба хатарнокии паҳншавии ин бемориро ба ҳадди поён кам мекунад. дуюм, роҳҳое ки мо паҳн мешавад ин яъне ки алоқамандӣ ин бо воситаи бо даст аз сатҳҳои олуда мо даст расонда ба воситаи ин мо дасту рӯи чашмонро ки мемолем ношуста ба ҳамин хотир паҳн мешавад. ё ки хӯрокҳое ки мо мехӯрем пеш аз хӯрдан мо даст намешӯем, ба гигиенаи шахсӣ риоя намекунем, ба ҳамин воситаҳо паҳн мешавад. худдорӣ кардан аз ҷойҳои ҷамъиятӣ, тӯю тамошоҳо, беҳуда нарафтан ба бозору ҷойҳои серодам, ҳатман риоя кардан ҳангоми дар нақлиёти умум гаштан риоя кардани воситаҳои муҳофизати фардӣ. ин ҳамин ягона роҳе ҳаст ки ин бемориро намемонад паҳн карда. бо донистани ин мо бояд наметарсем ва ба таҳлука намеғалтем. саломат бошед, ташаккури зиёд. оғози ҳамин беморӣ дар ҷумҳурии мардумӣ чин гуфтем шурӯъ шуд аз моҳи декабр, охирҳои моҳи декабр аниқтараш. акнун то ба имрӯз чуноне ки шумо гуфтед ҳозир бисёр варақаҳои иттилоотӣ, корҳои фаҳмондадеҳӣ гузаронида шуд. мехостем андешаи шуморо ҳамчун мутахассиси соҳа фаҳмида бошем ки тибқи мушоҳидаҳо гигиенаи шахсӣ имрӯз аз ҷониби шаҳрвандон ки ҳамарӯза ба шумо муроҷиат мекунанд ва то кадом андоза риоя карда мешавад? риоя кардани қоидаҳои бехатарӣ барои пешгирии паҳн гаштани ин беморӣ дар муассисаҳои тиббӣ хеле нағз ба по монда шудааст, вале мо чӣ хеле ки дар назорати худмон ба аҳамият метиҳем, дар ҳақиқат ҳоле ҳам давом дорад. бо даст яъне фишурда салом кардан, ҳоло он ки бо буса бениқоб гаштан, ҳамин риоя накардан, ҳар замоне бо дасти нопок ношуста дасту рӯро молидан, ин чизҳо ба назар мерасад. нобаста баъз ин одамони зиёде ҳастанд ки мо мебинем бо ниқобҳо, бо риояҳои ҳамин хел воситаҳои муҳофизати аз ин паҳншавӣ аз ин беморӣ риоя карда мешавад. ман фикр мекунам ки бо мурури вақт, бо гузаштани ин ахборҳо, зиёд шудани ахборҳо, омма аз ин бохабар шуда риояро сар карда. мо ҳаракати мо ҳам ҳамин ҳаст ки ҳамин мардум аз ҳамин суханҳо бархурдор шуда ҳаминро иҷро кардан дар кор, то ин ки худашро эмин аз ин чиз нигоҳ дорад, оила ва хештабор, яъне ки пешгирӣ то ки ҳамин беморӣ эҳтимолияти паҳншавии ҳамин бемориро мо ба дараҷаи паст, яъне ки ба дараҷаи расонем ки то ки ҳамин беморӣ сар баланд карда натавонад, яъне ки паҳн нашавад. суҳбат мекунем вобаста ба дастрасии ниқобҳои яккаратта истифодашуда, ҳароратсанҷи фосилавӣ ва дигар маҳлулҳое ки дар раванди пешгирӣ ва риояи гигиенаи шахсӣ ҳамарӯза мо истифода мекунем. ҳамин маводҳое ки ҳозир зикр кардем то кадом андоза ба аҳолӣ, ба корхонаҳо дастрасанд? дар ҷумҳурии худамон истеҳсоли ин ниқобҳо ба по монда шудааст ва васеъ бар мардум дастрас мебошад. то ҳозир агар шумо ҳар дорухона дарояд, шумо инро бе ягон мушкилӣ дастрас карда метавонед. дар ҳақиқат дар мамлакатҳое ки дар ҳақиқат васеъ ин чиз беморӣ паҳн шудааст, дар унҷа танқисии ниқобҳоро мекашанд. лекин хушбахтона дар мо ки ин беморӣ нест ва новобаста ба ин барои аҳолии кофӣ ин чиз истеҳсол карда мешавад ва дастрас мебошад. дар бораи ҳароратсанҷаки фосилавӣ, яъне ки тепловизорҳое ки шумо гуфта истодед, ин ҳам дар корхонаҳои тиббӣ васеъ ба по монда шудааст. масалан дар пажӯҳишгоҳи гастроэнтерология ин чиз дар ду самте ки мо бемориҳо ба ташхисгоҳу ба беморхона ворид мешаванд,
мо инҳоро аз ҳароратсанҷаки фосилавӣ гузаронда ба қайд мегирем ҳар як нафаре ки ворид мешавад ва ҳангоми ҷой доштани ҳарорат ва дигар хел саволҳое ки барои ҷой доштан ё надоштан барои муайян кардан мо аз тарафи табибоне ки дар ҳамин вай истодаанд пурсида мешаванд ва то ҳол хушбахтона ягон ҳолате ки шубҳа пайдо кунем ки мо ин кас бемории коронавирус ва аломатҳои коронавирус дида нашудааст. ниқобҳои яккаратта мегӯем мешавад ки худи ниқобро дуюмбора шаҳрвандон шуста боз истифода кунанд. аз рӯи қоида ниқобҳо тақрибан 2 соат бо вобаста ба он намудҳои ниқобҳое ки истеҳсол мешаванд ниқобҳо метавонанд ки бисёр карата ҳам бошанд. ҳастанд ниқобҳое ки дар ҳақиқат бисёр карата мебошанд ва онҳоро мешӯянд ва онҳоро ба маҳлулҳои безараргардонанда безарар мекунанд, аз нав истифода бурда мешавад. вале он ниқобҳое ҳастанд ки пас аз шустану яъне коркарди термикӣ бо буғ ё дигар чиз ва ё он хусусиятҳои муҳофизиро аз даст медиҳанд ки албатта ина истифода бурдан дар кор нест. ба ҳамин хотир бо назардошти кадом намуди ниқоб ва муносибат ҳам ба вай бояд ки ҳамихел бошад. мақсад ҳамин ки аҳолӣ аз ҳамин паҳншавӣ чӣ будани ҳам беморӣ паҳншавӣ воситаҳои пешгирӣ бархурдор бошанд. мақсади мо ҳамин аст. табибон дар ҷои он ки ба таҳлука афтодаву рафта ягон ҷо пинҳон шудан ин роҳи ҳалли масъала нест. ба ҳамин хотир мо бо гаштаву баргашта мегӯем ки воситаҳои роҳҳои паҳншавии ин беморӣ яъне ки ҳавои қатрагӣ буда аз ворид мешавад ба организми инсон аз лоб пардаи даҳону коки бини чашм, яъне ҳамин роҳҳоро мо сади раҳи ҳамин паҳншавӣ гирем. якум дараҷа ниқоб, пӯшидани ниқоб, тез тез иваз кардани ин ниқобҳо, ҳамеша шустани дастҳо, ҳангоми бо собун шустан дастрас набошад ҳатман маҳлулҳои безараргардонда яъне маҳлулҳое ки спиртдор 70% яъне баландтар бошад ин кофӣ ҳаст, чунки ин вирус ба таъсироти моддаҳои безараргардонда ва дар муҳити берун тобовар нест. ба ҳамин хотир мо ҳамин роҳҳоро бояд иҷро кунем. падару модарон фарзандони худа яъне ки кӯдакҳоро ҳатман дар бораи он ахбороте ки мо ба вайҳо мерасонем яъне ва ё фарзандони худашонро айнан ҳамихел фаҳмонанд, гӯянд роҳҳои паҳншавӣ, воситаҳои пешгирӣ, чунки кӯдакон дар ин масъала он қадар ҳам пайкорӣ намекунанд. ба ҳамин хотир ҳатман инро ман мегуфтам гуфтам дар кор ҳаст ки кӯдак чӣ хел рафтор кунад. дар мактаб ҳатман ҳамун кӯдак ҳам фаҳмондан дар кор бо кадом роҳҳо ин беморӣ ба организм ворид мешавад ва чӣ бояд кард. ба ҳамин хотир мо ҳам ин чизро ман фикр мекунам вазифаи муқаддаси ҳар як падару модар мебошад. ташаккури зиёд. саломат бошед. бинандагони азиз, суҳбат кардем вобаста ба пешгирӣ аз коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва меҳмони мо буданд духтур Худойбердӣ Қосимов. ташаккур ки даъвати моро қабул кардед омадед ба телевизиони Баҳористон. бинандагони азиз, мо низ бори дигар қайд менамоем ки то санаи 6 апрели соли 2020 вобаста ба бемории коронавирус вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон эътилоъ додааст ки хушбахтона ин беморӣ дар мамлакати мо ба қайд гирифта нашудааст, лекин дар баробари ин мо пайваста гигиенаи шахсиро риоя намоем ва ба саломатии худ аҳамияти ҷиддӣ диҳем. хайр, то наздиктарин дидор. саломат бошед. барномаи суҳбати рӯз.